1.5 моҳ пеш дар шаҳри Мытиши вилояти Москав 55 муҳоҷирро аз Тоҷикистону Ӯзбекистон боздошт карданд. аксарияти онҳо дар Русия бидуни патент кор мекарданд. бинобар ин ҳамаи онҳо ҳукми яксон гирифтанд: ихроҷ аз Русия ва манъи вуруд то 5 сол. ба гуфтаи ин муҳоҷирон мурофиа ба таври фавқулода тез анҷом ёфта дар 2 дақиқа ҳукм содир гардид. 20-25 кишини шунday киргизди. ба толор аввал 20-25 касро даровард. ҳар кадоми аз онҳоро ки ҳатто 3 дақиқа нанишастанд берун намуда, мо 20 касро даъват карда пурсид ки оё дар Русия хешу табор дорем ва ё дар Русия издивоҷ кардаем. мо гуфтем ки не, баъдан моро бозпас фиристоданд. вакилони дифоъ мегӯянд, дар шӯъбаи полис ва дар мурофиаҳои додгоҳӣ қонуншиканиҳо ҷой доштанд. худи муҳоҷирон исрор меварзанд ки муҳтавои ҳуҷҷатҳоро нафаҳмиданд ва онҳоро маҷбур карданд ки аз истифодаи хизмати вакили дифоъ ва тарҷумон даст кашанд. ман забони русиро намедонам. ӯ бо навбат ҳамаро ҷеғ зада гуфт ки ин коғазҳоро имзо кунед. онҳо ба забони русӣ буданд. мо бо навбат имзо кардем. баъд аз он ки моро ба идораи полис бурданд, 2 рӯз онҷо мондем. дар он ҷо ба мо 20 ё 30 коғаз дода гуфтанд ки ба ҷойҳои ишорашуда имзо гузорем. вақте мепурсидем ки ин чист, ҳеҷ ҷавоб надода гуфтанд ки имзо кун, тамом. 5 нафар аз ин муҳоҷирон тасмим гирифтанд ки аз болои ҳукм шикоят кунанд. онҳо умедворанд ки бо кӯмаки вакилони дифоъ қарори додгоҳ бознигарӣ мешавад. ба гуфтаи вакили дифоъ Наимҷон Давлатов, маҷбур кардани муҳоҷирон барои гузоштани имзо ба ҳуҷҷатҳое ки онҳо муҳтавояшро сарфаҳм намераванд, қонуншиканӣ аст. ба қавли Давлатов, дар додгоҳ бояд ба муҳоҷирон ҳуқуқи онҳо барои гирифтани тарҷумон ва адвокат фаҳмонда мешуд. вақте онҳо ба идораи полис омаданд, аз онҳо телефонҳояшонро гирифтанд. онҳо аз ҳуқуқи тамос бо адвокат ва аз имкони хабар додан маҳрум шуданд. додрас моҳияти корро наомӯхта ба таври автоматӣ қарор қабул кард. ӯ бояд барои ҳар як парванда на камтар аз 15 дақиқа сарф намояд. патенти кори баъзе аз муҳоҷирони боздоштшуда дар Москав дода шуда буд. аммо тибқи қонунгузории муҳоҷирати Русия, патенте ки дар пойтахт гирифта шудааст, ба шаҳрванди хориҷӣ ҳаққи кор дар вилояти Москавро намедиҳад. бархе аз маҳкумшудагон таъкид мекунанд ки чанде пеш ба Русия омаданд ва барои ҷамъоварии пурраи ҳуҷҷатҳо фурсати кофӣ надоштанд. новбаста аз он ки шаҳрванди хориҷӣ ба кадом ҷиноят даст мезанад, қонун ҳуқуқҳояшро ҳифз мекунад. аз ин рӯ патент надоштан ё аз рӯи патенти шаҳри дигар кор кардан маънои онро надорад ки ҳуқуқҳояш поймол шавад. додгоҳи таҷдиди назар парвандаи муҳоҷиронро дигар бора барои баррасӣ фиристод. агар дар рафти баррасии парванда далелҳои поймол кардани ҳуқуқи шаҳрвандони хориҷӣ тасдиқ шавад, имкон дорад ки қарори суди марҳилаи якум бекор карда шавад.